баъзан вақт мо мухлисони футбол мехоҳем ки шахсиятҳои машҳур дастаи дӯстдоштаамонро ором гузорад, чунки онҳо бо буданашон ба даста нокомӣ меоранд. ин гуфтаҳо сараввал Дрейкро ба назар меораду мо низ наворамонро аз ӯ оғоз мекунем. Дрейк бо мухлисиаш ҳамаро ба нокомӣ мебарад. Кадом дастаеро ки ин одам мухлисӣ накунад, ба хокистар табдил меёбанд. ӯ якчанд дастаҳои аврупоиро дар бозиҳои муҳимашон касофатӣ овардааст, бахусус Дортмунд, Сити, ПСЖ ва Арсенал. аз ҳама ҳолати наздиктарин бошад, ҳамин мавсим дар Эл Классико рух дода буд. Чун дастаи Барселона бо Spotify шарикӣ дорад, бозингарон маҷбур буданд бо нишони буми Дрейк ба бозии муқобили Реал Мадрид бароянд. аз оғози бозӣ онҳо дучори нокомиҳо мешуданд. болои ин ҳама, Дрейк ба ғалабаи Барселона $600,000 шартбандӣ кардааст. барои ин корро кардан ӯ омили мазкурро ба назар гирифта буд ки Барселона то он вақт ягон бозӣ дар Ла Лига бохт накарда буд. баъдан бошад Барса 3-1 аз дастаи шоҳона шикаст хӯрд. дар Эл Классикои оянда Барселона дастболо гардид. медонед чаро? чунки нишони Дрейк истифода нашуд. Дрейк дар ҳақиқат касратӣ дорад. ба ҷуз футбол, ин одам Антони Ҷошуа ва дигаронро низ ба нокомӣ бурдааст. беақлона. ба ҷуз ин боз ду ситораи амрикоӣ ҳастанд ки дастаҳои футболиро бо мухлисиашон касратӣ задаанд. мо онҳоро баъдан қайд мекунем, вале пеш аз он бошад ба як шахси англис менигарем ки маҳз дастаи Англияро ба ин ҳолат бурдааст. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди таҷфут. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Мик Ҷаггер, ситораи шинохташудаи мусиқӣ дар Англия ба ҳисоб меравад. ӯ вокалист ва сарояндаи дастаи номдори Rocking Stones мебошад. новобаста ба шахсияти номдор буданаш, мухлисони футбол намехоҳанд ӯро дар бозиҳои мунтахабашон бубинанд. соли 1998 дар ҷоми ҷаҳони Фаронса ӯ дар шикасти Англия аз дасти Аргентина иштирок дошт. он бозие буд ки Дэвид Бекхэм корти сурх гирифта ба бадмедидаи мардум табдил ёфт. чанд сол баъд, соли 2010, Мик вируси худро ба дигар давлатҳо бурдан хост. ӯ қайд карда буд ки дар мусобиқаи навбатӣ Бразилия, Амрико ва албатта ки Англияро мухлисӣ хоҳад кард. ягон дастаҳои ӯ қайд карда дар даври якчорфинал комёб нашуданд. ӯ бозиҳои ҳамаи мунтахабҳои шикастхӯрдаро мустақиман тамошо мекард. бразилиҳо ӯро Пефрио номиданд ки маънояш пӯи сард мебошад. одамони қадами баддоштаро ин гуна меноманд. Мик Ҷаггер дар ҷаҳон на танҳо бо мусиқӣ машҳур шудааст. акнун ба нафаре мегузарем ки бо филмҳои худ ҳамаро мафтуни худ гардонидааст. Силвестр Сталлоне легендаи филмсозӣ ба ҳисоб меравад ва албатта ки куҷое наравад иззату эҳтироми хос дорад. аммо мухлисони Эвертон ӯро наздики дастаашон дидан намехоҳанд. соли 2007 ӯ ба майдон омада ба дастаи Эвертон мухлисӣ кард. баъдан чӣ шуд? онҳо аз дасти Рединг шикаст хӯрданд. 8 сол баъд боз ҳамин ҳикоя такрор шуд. дар бозии навбатӣ Эвертон натавонист Вест Бромвичро шикаст диҳад. муносибати Силвестр бо мухлисони Эвертон бадтар шуду халос. акнун чанд вақт пеш мо Ким Кардашянро дар бозиҳои аврупоӣ зиёд дида истодаем. чӣ хеле маълум шуд, писараш ба тамошои футбол шавқ дораду ӯ ҳам ҳамроҳашон ба майдон меравад. вале кадом дастаеро ки мухлисӣ накунанд, онҳо рӯ ба нокомӣ меоранд. аввал ӯ дар бозии Арсенал рафту наворе сабт кард ки лондониҳо аз дасти Спортинг дар Лигаи Аврупо шикаст хӯрданд. бечораҳо кӯшиши сахт карда буданду голи аввалро низ ба самар расониданд. баъди он бозӣ Ким ба майдони ПСЖ рафт ва ҳатто аксҳояшро пост карда буд. ана баъд чӣ шуд? ПСЖ 2-0 шикаст хӯрд. агар ҷолибияти ҳолатро фаҳмидан хоҳед, ПСЖ дар 35 бозии хонагии худ дар чемпионат аз соли 2021 ноком нашуда буд. дар он бозӣ рекорди бозиҳои хонагии Месси ҳам шикаста шуд. барандаи ҳафткаратаи тӯпи тиллоӣ ягон бозии хонагии худро дар ПСЖ набохта буд то он даме ки Ким Кардашян ба майдон ояд. Ким замоне бо Дели Али мухлисӣ мекарду кӯдаконашро барои аксгирӣ наздаш бурда буд. айни ҳол Дели Али чӣ ҳол дорад, шумо аллакай огаҳед. лутфан ягон кас рақамҳои Кимро аз телефони сака низ тоза кунад. акнун ба қиссаи ҷолиби навор меравем. шумо ҳатман Юри Геллерро мешиносед. қиссаи ӯро фаҳмед, ҳатман хандаовар мешавад.
Юрий аслан сеҳркор ва ба қавле фокусник мебошад. Ба назар одами хуб метобад, ҳамин хел не? Агар бозиро бохта истода бошед, оё ӯ метавониста бошад ки ҳисобро ба фоидаи шумо кунад? Ӯ кӯшиш кард то маҳорати худро дар раванди бозиҳо истифода барад, вале ноком шуд. Соли 1997 Exeter City бояд бозии охири мавсимро ғалаба мекард. Юрий ба миён даромаду қувваи худро ба кор бурда, хост таъсире ба натиҷа расонад. Ӯ бояд ба Exeter City кӯмак мекард, вале онҳо шикаст хӯрданд. Танҳо ноком нашуданд, балки бо ҳисоби 5-1 шикаст хӯрданд. бо кадом ақлаш ӯ мехост таъсир ба бозӣ расонад, мо намедонем. 5 сол баъди он Юрий дастаро харидорӣ карду ҳамчун меҳмон аз ҳама шахсияти машҳури дунё дар он вақт Майкл Ҷексонро овард. мухлисон мунтазир буданд ки акнун корҳо хуб мешаванд, вале дар як соли соҳибмулкии Юрий дастаро аз лигаи футболӣ хориҷ карданд. Юрий, ту ба футбол ба ҷуз аз зарар чизе намеорӣ. агар навори мо ба шумо писанд омада бошад, ҳатман лайки худро зери навор гузоред ва пайгири наворҳои нав бимонед. хайр дӯстон.